салом алейкум ҳамҷорони азиз. имрӯз 6 августи соли 2024 қарор дорем дар ҳавлии ман шаҳри душанбе. дар ана ҳамин парникча ман қаламчаҳои такпайванди барои гелос номаш VSL2-ро ҳаракат кардам ки реша кунонам. як навори дига нишон додагӣ будам ки ман аз адирчихе бурида овардагӣ будам ва акнун мо мебинем озираш ба чӣ нияту ба чӣ натиҷаҳо мо ноил гашта истодаем. Траншея кандем, яъне чуқури кандем, тагаш пору партофта болош қум партофтем. як 30 см қаламчаҳоро бурида як ду рӯз дар даруни як шабона рӯз дар даруни карневин, маҳлули карневин нигоҳ доштем. баъд ҳамҷа шинонда парни карда болош килонка печондем. дар тахминан чистои 15 август буда ҳамин гарми бад нашавад насуда гуфта болош ҳамин простин ҳамин латақати пӯшондем ва ҳозир мебардорем дохилашро чиш доданашро ба шумо нишон медиҳем. ана ҳамдиёрони азиз дохила нигоҳ мекунем, ҳамаш сабз шудааст. худо бо шукр мо ин дохили пури об шуд, барое ки ман саҳар обо мондам шунага фаромӯш кардам. хай оболи меравад, оболи дохил мешавад, меравад дохили замин меравад. ана бинед чӣ хел мо сабзо нига истодаем. худо хоҳад мо ба ниятамон мерасем, чунки ниятҳои мо пок аст, фақат ободонии ватан аст. ана бинед ин такпайванди гелос мешавад. ёдрас мешавам ки ин VSL2 як намуди дарахт ба монанди олуча, ҳамин олуболу, лекин олуболу олуча не, ҳама як авлоди ҳавай. ва ин барои гелос бисёр, барои гелос такпайванди нағз аст, муфид аст. гелосо хушк намешавад. гелос дар камобӣ тоқат мекунад, серобӣ тоқат мекунад, умраш дароз мешавад. ана бисёр мебандад, меваш калон калон мешавад. дар ин такпайванд шумо 4 ба 2 мешинонед. ниҳоли гелос дар вай бисёр меравад, дар гектар бисёр меравад. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як натиҷаи кори ман ки ҳаракат кардем илмнок карда кунем, чунки илмнок карда кунед агар фақат кори шумо барор мегирад. ба ин такпайванди VSL2 худо хоҳад мо ёд гирем агар ин решакунони ин такпайвандро. як кори бузург аст дар соҳаи гелос парварӣ. боғҳои гелосҳои мо гелосҳои беҳтарин мешавад ба монанди боғҳои гелосҳои Ӯзбекистон. анан хел мо барои ватан ободӣ ҳаракат кунем ва агар ин шавад, агар инҷа 1000 дона мумкин бирояд ва бо 1000 дона агар пайванди гелос кунем, ҳаракат мекунем аз гелоси тоҷикӣ худамон кунем. гелоси тоҷикӣ худамонро ман нишон додагӣ будам дар туда. шумо дида будед чӣ хел буд, чунон калон калон буд ки ягон гелос ба монанди гелоси мо намебаромад аз ҷиҳати калонӣ ва бозоргузарӣ. ана ҳамдиёрони азиз, ин натиҷаи решакунонии ман VSL2. ана ин парникча аст, ҳозир мепӯшонам, мебинед. ана ин мепӯшонам, ҳозир аз лавош боз гаштака санг мемонам ки ин буғ истад. ҳамдиёрони азиз, анам хел ман ҳаракат кардем ки як таҷрибаи наве кунам. худо хоҳад таҷрибаи мо барор мегирад. дар паноҳи худо бошед.